барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед ва худованд ҳамеша ҳар яки мо шуморо нигаҳбон боша. Тамошобинони азиз, чӣ хеле ки ман гуфта будам, моҳи феврал шава баъдан дар мавзӯи нархнавои билетҳо як барномаи алоҳида мекунам ва хушбахтона вақташ расид ҳозир дар бораи нархнавои билетҳо аз Тоҷикистон ба Россия ё ки аз Россия ба Тоҷикистон суҳбат мекунем. бо диққат навора тамошо кунен то шуморам огоҳ бошед. ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам, касое ки дар Федератсияи Россия қарор дорен ва мехоҳен ки проверка кунен ки регистратсиятон дар база данни Федератсияи Россия ҳаст, оё регистратсиятон фалшивия ё ки оригинал. касое ки мехоҳанд проверка кунан ҳамин чиза, рақамое ки дар рӯи экран ҳаст дар WhatsApp-аш муроҷиат кунен, проверка мекунанд ва ба шумо ҷавоби аниқ ва дуруст мегардонанд. мавзӯи асосӣ нархи навои билетҳо чӣ хеле ки медонен айни ҳол қимат шидагӣ буд тӯли 10-15 рӯзи охир аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия 6-7 ҳазор сомона дар бар мегирифт. айни ҳол шурӯъ карда аз 1 феврал нархи навои билетҳо аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар мебошад аз 12 ҳазор рубл то 16-17 ҳазор рубла дар бар мегира ва аз Ҷумҳурии Тоҷикистон боша вобаста аз ҳамун шаҳрҳое ки шумо сафар мекунен нархи билет алоқамандӣ дорад. мисол мегирем, агар аз Хуҷанд ба Москав нархи билет баробар мебошад аз 3800 сомон то 5000 сомона дар бар мегира. ё мисол мегирем, аз шаҳри Душанбе ба Москав билет аз 4800 сомон то 6000 сомона дар бар мегира. ё мисол мегирем, агар боз аз шаҳри Душанбе ба дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия Калуга, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Самара, Казан, дигар ҷоҳо аз шаҳри Душанбе ба ҳамин шаҳрҳое ки мо номбар кардем ғайр аз Москва билет арзонтар мебошад, яъне ки 3500 сомон то 3900 сомона дар бар мегира. ва ба маълумоти ҳамаи шумо як бори дигар мерасонем тамошобинони азиз ки дар моҳи январ охираш да билет қимат шидагӣ буд, вале шурӯъ карда аз 1 феврал нархи билет камтарак арзон шид. мисол мегирем, агар пештар агар ки 7000 сомон буд билет, айни ҳол то 6000 сомона баробар шидагӣ ва сабаби қимат шиданша ҳеҷ кас шарҳ додагӣ нестай. директори агентии авиатсияи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо қайд намуд ки мулоқот мегзаронанд бо намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия ва корҳои фаҳмондадиҳӣ мекунанд то ки билетҳо арзон шаванд ва умед дорем ки билет боз арзонтар мешавад. тамошобинони азиз, ба ҳамин хотир мо хостем як видео кунем, пешниҳоди шумо бигардонем. ҳозира вақта дани момент аз ҳама қимат билет 6000 сомона дар бар мегира ки агар дастрочни билет гирифтани бошед. вале агар мисол ирӯзи 1 феврал ба рӯзои 20 ё 25 феврал агар билет гирифтани боше арзон дастрас мекунед. ҳамин чиза ба назар бигирен ки агар 2 рӯз 3 рӯз мондан да шумо дастрочна билет харидорӣ кунед, ай Россия ба Тоҷикистон ҳам қимат мехарен ва аз Тоҷикистон ба Россия ҳам қимат мехаре. ва ин буд як мавзӯъ дар бораи нарху навои билетҳо хостем ба шумо бифаҳмонем ва барномаҳои нави моро интизор бошен. дастгирӣ кардана фаромӯш накунед бародарои азиз. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.